Хоб, дӯстои азиз, вақте ки мо Кумитаи амнияти миллӣ мегӯем, албатта, пеши назар як низоме мебиёд ба хотири амнияти марзу буми ватан, ба хотири амнияти шаҳрванд, ба хотири амнияти корхонаҳои махсуси стратегӣ, ба хотири амнияти кудом як, хоб, иншоотҳои миллӣ. Пеши назарат мебиёд як нафарҳои аз лиҳози ахлоқ, аз лиҳози сиёсат, аз лиҳози дидгоҳ, аз лиҳози ақл, дониш, хирад, тамиз, хеле нафарҳои боло, ба хотире ки бузургтарин иншоотҳои ватаниро дифоъ мекунанд. Марзу буми ватан хеле муқаддас аст, бояд дифоъ бикунанд ва дигар бахшҳое ки мо шумо дорем. Вале мутаассифона, мо зери ибораи ин чанд ҷумла, чанд калимае мо ӯ нафарҳоро пайдо накардем. Мо пайдо накардем, ки амнияти миллӣ афроде аст, ки лоақал инсондӯст, лоақал қонуният, қонундон, лоақал ягонагии системаи мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мутамарказидани идоракунони онҳо, хоб, баробарии ҳама дар назди қонун ва дигар бахшҳое аст, ки ин ниҳод бояд аз худ мекард. Хоб, нуқтае ки имрӯз инҷо мехоҳам суҳбат кунам, ин ҳам бошад, албатта, агар қазия қазияи банда боша, рабт ба ман дошта боша, вале дарди ҷомеа аст. Мутаассифона, ин чиз такрор мешавад дар оянда болои дигар ин ҳамватанон, болои дигар узви ин ҷомеа такрор мешавад ва намефаҳмам, ки мардум чӣ гуна пас инро қабул мекунанд. Хоб, барои ман, албатта, як чизи максималӣ нормал буд, ба хотире ки ман медонистам, ки, хоб, медонистам, як каме камсавод ҳастанд, вале то ин ҳад номард будан, ноҷавонмард будан дар симои як корманди амният, як КГБ, як МВД, як суд, то ин ҳад ман фикр намекардам, ки онҳо ин қадар, хоб, чиз ҳастанд, аз ақлу аз фарҳангу аз мантиқи инсонию башарӣ дур ҳастанд. Вале мутаассифона, бо мурури замон вақт барои мо нишон дод, ки ин табақаи инсонҳо хеле ноҷавонмард ва хеле номард ҳам буданд. Албатта, ман вақте ки баъд аз дидани ин ҷинояте, ки даст болои хонадони мо заданд, ман қиссаро аз боло агар шурӯъ бикунам, бибинед, расо 3 ҳафта пеш зиёдтар аз тарафи ноҳияи Рӯдакӣ тамос мегиранд ба ҷамоати Роҳатӣ, деҳаи ҷамоати мо, ва аз он ҷо ба падари ман тамос мегиранд ва барои мо иҷозат додани як маъракае, ки оддӣ аст, мутобиқи қонунгузории кишвар ҳар шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҳаққа дорад, иҷозат метиҳанд, ки шумо ҳаққи гузарондани як чорабиния дорен. Яъне худшон тавассути тамоси телефонӣ ва хонаи мо тамос мегиранд. Вақте ки иҷоза метиҳанд, баъд, хоб, тараф баъзе корҳои дигар мекунад, хоб, дунболи як, хоб, як ҷашн, як хурсандие, ки дар ҳар як оила ин ҳаққа дорад. Хоб, кор то ҷое мерасад, вақте як рӯз, як ҳафта пеш аз ин маросим, вақте ба назди ҷамоат мераванд то гирифтани иҷоза аз онҳо, хатиб барои шумо мета, мегӯяд: «На, барои шумо иҷозат нест». Барои чӣ? Ки, хоб, фарзанди шумо хоин аст. Ба лиҳози Худо, зери ибораи хиёнат шуморо чира дидем? Кай ман рафтам хонаи шумо, хиёнат кардам, даст ба ҷеби ҳамсару модару хоҳарит задам? Намедонам, даст ба кадом хиёнатҳое задам, ки ман хоину хиёнаткор будам. Як, хоб, тараф рад мекунад ва фармон медиҳад, ки шумо бояд Кумитаи амният биред. Ва рӯзи душанберам амнияти миллӣ даъват мекунад, албатта, амнияти шаҳрӣ, ки дар Душанбе қарор дорад. Вақте ки мераванд, хоб, онҳо як гурӯҳ аз бесаводҳо нишастанд, гумон мекунанд, ки тамом, вақти дигар банда дар зери, хоб, дори онҳо афтодам ва гумон мекунанд, ин амалҳои онҳо барои ман ягон зарбаи мудҳиш аст ва гумон мекунанд, ки ман касе ҳастам, ки аз ин кирдору аз ин амалҳои ноҷавонмардаи онҳо ду даст боло мебардорам ва таслим мешавам. Ва як паёми бесаводона ҳам равон мекунанд, ки дирӯз гузошта будем дар саҳифа, ки амита бугӯ, ки агар амита куна, амита мо мекунем, агар амита накуна, ва амита мешава. Баъсари аст, ки вақте ки шумо барои худ иҷозат метиҳед барои касе пайғом равон бикунед, аввал амита кунед, худтон чор калимаро ёд бигирен, аввал бирен як мактабу мадорис бихонед, як донишгоҳ бихонед, як илму савод ёд бигирен, баъдан биёен барои виҷдони худтон иҷозат бидиҳед то барои касе фармон фармоиш фармонравоӣ бикунед, то касеро фармон бидиҳед, аз касе гап бигиред, касеро, намедонам, таҳқир бикунед, таҷовуз бикунед, зино бикунед, ҳар коре ки мекунед, аввал лоақал худтонро дуруст бикунед, худтонро дуруст бикунед, баъд даст ба ҷеби дигарҳо бизанед. Вақте ки шумо даст ба ин ҷиноят заден, ки зарари моддию маънавӣ ба овардани як оила, ин ҳам ҷиноят аст. Ва ман аз ин ҳамин рӯз иборат то замоне ки агар роҳбарияти Кумитаи амнияти миллӣ, то замоне ки Саидмумин Ятимов ва баъд аз ӯ каси дигар ҳам мебиё, то замоне ки агар ин ҷиноят таҳқиқ намешавад, ин ҷиноят то суду то прокурор намеравад, то замоне ки онҳо ин масъаларо ҷиддӣ намегиранд ва ин ҷинояткорое ки зердастони амният ҳаст, дар назди қонун ҷавоб наметиҳанд, ман ҳар барнома, дар саршавии барнома аз моддаву асноди Кумитаи амният, принсипҳои фаъолияти мақомоти амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз бобҳои зерин иборат аст, аз мавзӯъҳои зерин иборат, дар он ҷо ҳуқуқ ва озодиҳои шуморо гуфтааст, бояд чӣ кор бикунед, ва моддаи н ҳам, ки дар масъалаи роҳбарияти амният мега, ман дар ҳар барнома аз ин ҷиноят, аз ин ҷирми шумо қисса мекунам ва мегӯям, ки Кумитаи давлатии амнияти миллӣ як кумитаи фасодкор, зинокор, як гурӯҳи ноҷавонмардону албатта як касое ҳаст дар байнашон, ки ба истиснои онҳо як гурӯҳи ноҷавонмардонаҳо ва як гурӯҳи ғайриинсоният дар он ҷо кор фаъолият мекунанд. Ва илло агар ҳарфи ман дуруст нест, принсипҳои фаъолияти мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бибинед, марҳамат кунед, бигзоред, чӣ мегӯяд Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Меравад дар ин ҷо боби як, хоб, дар ин ҷо меравад моддаи ҳафт, моддаи ҳашт. Бибинед, принсипҳои фаъолияти мақомоти амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё аз кадом принсипҳо иборат аст? Якум: фаъолияти мақомоти амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси принсипҳои зайл амал мекунад. Қонуният, яъне онҳо як гурӯҳе бояд бошанд, ки қонунӣ бошанд, мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон амал бикунанд. Шахсҳое дар он ҷо ҳаққи кор кардан доранд, ки қонуншинос ҳастанд, инсони қонунӣ ҳастанд, медонанд ҷирм чи аст, ҷиноят чи аст, қонун чи аст, медонанд. Як, якум қонуният. Дуюм: эҳтиром, риояи ҳуқуқи озодии инсон ва шаҳрванд. Як нуқтаи хеле муҳим аст, ки дар моддаи ҳафт, моддаи ҳашти ин қонун эҳтиром кардан. Вақти азизои ман мераванд назди шумо, мисли саг рафтор мекунед. Дар ин ҷо мега: эҳтиром, риояи ҳуқуқ. Як нафара аз ҳаққи зиндагӣ маҳрум кардан хилофи қонун, хилофи принсипҳои Кумитаи амният, хилофи сарқонуни кишвар ва хилофи он савганд ва садоқати раиси ҷумҳур аст, ки даст дар болои қонуни асосии кишвар монда савганд хӯрдааст. Мефаҳмед, шумо мутобиқ кадом ҷиноятҳо дар ин ҷо кор кардагин? Агар роҳбарияти Кумитаи амният то замоне ки ин табақа бехирадро ҷулӯша намегирад ва расман намебуро аз ин табақа эълон ё ҷинояткор будан, ҷазои худшон нагирифтан, ман даст дигар аз таҳқири шумо, даст дигар аз ҷинояткор будани шумо, даст дигар аз хоин будани шумо намебардорам. Ма ин роҳ нест, ки мара шикаст бита. Ба Худо қасам, ҳар коре ки мекунӣ, ҳар ҷирме ки раво мебинед, ҳар таҳқире ки раво мебинед, бикунен. Ин қалб я санг аст, мефаҳмед? Дар муқобили шумо як кӯ истод шудагӣ, намешава ӯро ба як магас, ба як наҷосат чаппа карда намешава. Хато буд, иштибоҳ буду тасмимгирандаҳои ин барнома як аблаҳе кам набуданд, ахмақе кам наб ин кора карданд. Бубинед: эҳтиром, риояи ҳуқуқ, озодии инсон ва шаҳрванд. Дар ин ҷо болои хонадони мо зулм, таҳқир, шиканҷа, сӯистифода аз мансаби худ омадан чикор кардан? Як гурӯҳе ба хотири манофеи худшон, ба хотири гирифтани рутба, ба хотири гирифтани обрӯ, ба хотири дар назди шефшон як кадр мутахассис будан, шумо сӯистифода аз мансаб кардед. Инсондӯстӣ: вақте як зани пир назди шумо меро, ба оби чашм аз онҳо хоҳиш мекунад, тавалло мекунад, илтимос мекунад, ки шумо ҳам инсон ҳастед, шумо ҳам фарзанд ҳастед, шуморо модар доред, шумо ҳам зан зоидааст, шумо ҳам шири инсон хӯрдед, ба лиҳози худо ин ҷиноята дар ҳаққи мо накунед. Инсондӯстии шумо куҷо шуд, бесаводои ахмақ? Куҷо шуд инсондӯстӣ? Шахсияти шумо куҷо шуд дар иҷа, ки принсипи кории шумо аст? Дар дафтари шумо чиз нависта шудааст, раиси кумитаи амният Раҳмонов ира имзо мондааст, ки принсипҳои ин табақа сагсифатҳо инами аст. Кани принсипи кории шумо? Бубин, қонун, моддаи ҳашти қонуни худтон ин чиза мега. Ман намегум, ин гапа ман аз осмони ҳафтум наовардам. Инсондӯстӣ. Нуқтаи дигар: ягонагии системаи мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мутамарказонии идоракунии онҳо. Пинҳонкорӣ, истифодаи услуби вобастаҳо дигар аст, якасардорӣ, баробарии ҳама дар назди қонун. Хеле муҳим аст, хеле муҳим аст. Худто наомарден, аз қонун боло гузоштен, ба хилофи сарқонуни кишвар амал карден, таҳқир дар ҳаққи савганди хурдаи Раҳмонов карден, таҳқир дар ҳаққи ӯ кардем, ки ӯ банди худо буромад ҳангоми роҳбари кишвар шудан аст, ба ӯ конститутсияи кишвар савганд гузошт, ки дар ӯ конститутсияи кишвар дар боби дуюш дар яке аз моддаҳош ҳуқуқ ва озодии шаҳрванда, мани шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аз синни 18 сола ба боло ҳуқуқи озодона фаъолият кардан дар ҳар амалу кирдорам ҳастам ва ман ҳар амалу кирдоре ки мекунам, ман ҷавобгӯи ӯ амалу кирдорам ҳастам. Дар ҳеҷ сурате ҳеҷ як шаҳрванде, ҳеҷ як инсоне, ҳеҷ як намедонам одам башарияте ҳақ надорад дар баробари ҷинояти ман ҷавобгӯ бошад. Ин ана ҳамун савганде аст, ки Раҳмонов худаш дар сарқонуни кишвар даст монда қасам хӯрда буд. Агар шумо як каме савганди ӯ банди худо барои шумо қадр медошт, агар шумо як каме аз ҳуқуқ ва озодии инсон бӯй мебурден, дар ин ҷиноят, дар ин ҷурм шарик намешудем. Хоб, дар дигар ҷо мегӯяд, хоб, риояи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ. Бубинед, ин боб, ин нуқта хеле муҳим аст. Дар фаъолияти мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҳдуд намудани ҳуқуқи озодиҳои шахс ва истиснои ҳолат ва ба истиснои ҳолатҳое, ки қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян кардааст, роҳ дода намешавад. Агар шахс чунин шуморад, ки мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё шахсони мансабдори огоҳ ҳуқуқ ва озодии ӯро поймол карданд, метавонанд аз амалҳои онҳо ба мақомоти болоии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, прокуратура ё суд шикоят кунанд. Мақомоти болоии ин кумита, хоб, Саидмӯмин Ятимов ва зердастони ӯ аст, ки ман инҷо бо таври расмӣ аз талаб мекунам ба ин кумитаи фасодкор, ки агар шумо мудоме ки дар ӯ кишвар ҳамчун як кумитаи расмӣ фаъолият мекунед, агар шумо даъвои ӯро доред, ки ӯ кумита ба хотири манофеи миллӣ сохта шудааст, дар ин ҷо ҳуқуқвайронкунӣ, сӯистифода аз мансаб аз ҷониби зердастони худи шумо нисбати қазия як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон навобаста аз дидгоҳу ақидаву назараш рух додааст. Дар ин ҷо 100% корманди шумо, зердасти шумо даст ба ҷинояти бузурги башарии инсонӣ задагӣ аст, хилофи сарқонуни кишвар амал кардагӣ аст. Суд, прокуратура бояд дар ин масъала ҷиддӣ кор бикунад. Як. Дуюм, маълумоте, ки дар раванди фаъолияти мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳаёти шахсии инсон ба даст оварда мешавад, аз ҷониби мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бе розигии хатия шахс вобаста ба ҳеҷ кас дода намешавад, ба истиснои ҳолатҳое, ки қонунгузории ҷумҳурӣ пешбинӣ шудааст. Хоб, дар ҳолатҳое аз тарафи кормандони мақомоти амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон поймол шудани ҳуқуқ ва озодии инсон ва шаҳрванд, роҳбари мақомоти дахлдори амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор аст. Гӯш кунед, шояд нахонда бошед, худтон гӯш кунед, ки амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор аст барои ҳифз ва барқарор намудани ҳуқуқи озодиҳои ҷабрдида, зарари расондааш ва ба ҷавобгарӣ кашидани шахси гунаҳгор мувофиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳо андешанд. Якум ин ки вақте як зарари моддию маънавӣ, мега, ба он шахсият, ба ӯ шаҳрванд меорӣ, зарари моддию маънавӣ пардохта шавад ва мутобиқи қонунгузории кишвар ин зердасти кумитаи амният ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад. Агар дар кишвари мо як зарра қонуни амалкунанда ҳаст, агар як зарраи адолату суд мустақил аз прокуратура кор мекунад, бояд дар ин қазия расман бояд мақомоти амниятӣ, прокуратура ва суд болои ин нуқта кор бикунад, ки болои як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаққи зиндагиро дар ӯ ватан дора, қонуни кишвар мегӯяд, ҷурм, ҷиноят раво дидагӣ ҳастин. Марҳамат кунед, ку мо пайгирӣ мекунем, ку кумитаи амният чӣ кор мекунед? Шумо чӣ қадар даъво дорен: амният, сулҳу субот, мардум аз намедонам ҷанги шаҳрвандӣ метарсонед, мардум аз хоб манъ кардан дар ҳаракатҳои сиёсӣ метарсонед, дигар корҳо мекунед, даъвои сулҳу субот мекунед. Марҳамат кунед, ку шумо доред ин адолата? Дар ӯ кумита ҳаст афроде, ки адолат дорад, ҳаст афроде, ки намедонам валояти қонунро ҳис мекунад, эҳсос мекунад, ки қонунгузорӣ дар кишвар як зарра боша амал мекунад. Хоб, шахсони мансабдори мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо сӯистифодаи ҳокимият ё баромадан аз ҳадди ваколати хизматӣ роҳ доданд, мувофиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Мефаҳмед? Мефаҳмед, дар инҷа чӣ мега? Шахсони мансабдори мақомоти амниятии миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба сӯистифодаҳои ҳокимиятӣ ё баромадан аз ҳадди ваколати хизматӣ роҳ доданд, аз ваколати худшон берун баромаданд, ҷиноят аст, даст ба ҷиноят заданд, ҳангоми дар вазифаи давлатӣ буданшон, ҳангоми дар дафтари корӣ буданшон, онҳо даст ба ҷиноятҳои бузурги қонуншиканӣ заданд, мега. Чӣ мега? Мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Марҳамат кунед. Ин принсипҳои худи мақомоти амният, кумитаи амният ҳаст, ки дар ин ҷо бояд болои масъала кор бикунад. Ман боз ҳам мегӯям, ки агар ки кумитаи амният дар ин ҷо, дар ин қазия боз ҳам хирг назарона рафтор мекунад, боз ҳам садои ма ба онҳо намерасад, ман гуфтам ку, ман то замоне ки ҳастам, то замоне ки, хоб, аз забони ман ҳарф мебуро, ман ҳар ҷиноята, ҳар ҷурмера дар ин кумита ки мешава, ман моддаву бо аснодаш бароварда, ҳар рӯз, ҳар барнома барои шумо гап хоҳам зад. Ва ило нуқтаи дуюм, ман кӯшиш дорам, ки агар барномаи «Садои мардум» имрӯз барои шумо як монеае ҳаст, ки ҳарфи ман, садои ман монеаи талафоти зиёд мешавад барои як оила, як каса қонуншиканӣ нисбати ӯ мекунем, пас интизори сериалҳои барнома бошем, ки шумо забони Рӯдакиро ки нафаҳмиден, ман ба забони Ҳитлер қайтон гап мезанам. Шумо агар то имрӯз ҳар эҳтироме доштен, ҳар кӯшиш мекардем нисбати шумо таҳқир набошад, нисбати шумо ҳарфи қабеҳ набошад, аз ин бибаъд агар тараф номардӣ мекунед, интизори ин амалҳои бузург бошед, ки ҳар яке шуморо, аксотона, аксҳои фарзандотона, аксҳои занотона, агар ман ноҷавонмардӣ кунам, ман ин чизҳоро зиёд метавонам барои шумо бирорам. Вале ман ҳоло ҳам анаму тугмаи мардее ки мегӯянд дар вуҷудам аст, ки ман наметавонам чандин аксое, ки худи афроде ки ҳамин кор дастдагӣ, аксҳои зану бачаҳотон ҳастанд, ки ман наметавонам ӯро барорам, барои мардум нишон бидем, чун ман як ками виҷдон дорам, лоақал аз шумо фарқ мекунам, лоақал аз шумо бар ин сагҳои дарборӣ, беномусо, бевиҷдоно, ки аслан шири инсон нахӯрдаин. Вақте як марди пир, як модари пир настон мерава, зора мекуна, оби чашм мекуна, ҳеҷ раҳм дар вуҷуду дар дохилу ботилу пешу қафотон нест. Пас интизори ҳар таҳқире нисбати худтону нисбати ҳам наздикотон бошед. Як нуқтаи дуюм, албатта, яъне ин чизе нест, ки ман аз ин чиз рӯ афтода бошам, аз ин чиз шикаста бошам, аз ин чиз як зараре барои ҳадафи ман, роҳи ман зада боша. Ман ин роҳа хуб медонам, ки ин роҳ чунин дорад, талафотҳои зиёди ҷонию, намедонам, молию ҳар чизе ки мехоҳӣ дора. Вале дар баробари ин ҳам хеле мутаассиф аз як нуқта ҳастем, ки бар падари дурӯгӯ рақиб рақиби номард аст. Просто ҳамиқа барои ман дарднок аст, дигаш дард намекунад, виҷдоном дар бораи дигаш азоб наметиҳад. Виҷдони инсонӣ барои доштани як рақиби номард, мутаассифона, Парвардигор барои мо як рақиби мард надод. Ҳамин қадар норозӣ ҳастам аз ҳамин роҳ, ки рақиб лоақал мардак мешуд. Дар муқобили рақиби мард ҷангидан мардонагист. Яъне рақиби номард, рақиби нотавон, рақиби бисёр, як рақибе ки хуни инсонӣ надорад, воқеан дар муқобили ин рақиб ҷангидан, намедонам, ба кадом забон бояд қати ино биҷангӣ, намефаҳмида. Хеле номарданд, хеле бадбахтанд, хеле рақиби номард аст. Ҳамин аст, ки ҳамин қадар як каме бигем, мутаассиф аз ҳамин ҳастам, ки хок ту сари ин рақиб, ки мардак нашидам. Агар мардак мешиданд, хеле муборизаи мо ҳам ранги дигар мегирифт, ҷомеа ҳам пеш мерафт, навовариҳоам зиёд дар ин ҷабҳа мешуд. Вале хоб, бадбахтона, ки намедонам, хушбахтона бигем ё ки бадбахтона бигем, мутаассифона бигем, ҳамин як рақиби номарди нотавон дар барои мо афтидааст, барои мо афтидааст. Ай худо! Хоб, ин буд як баъзе аз нуқтаҳое, ки ман дар бораи ин кумитаи таҷовузкор гуфта гузаштам. Дар бораи, хоб, бубинед да, хоб, иша намонем, муҳим нест монданаш. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон риоя ва иҷрои ҳуқуқи шаҳрвандро кафолат медиҳад, кафолат медиҳад, кафолат дода мешавад, ки дар он ҷо дар мади аввал барои иҷоза надодан ва барои бародарш барои издивоҷ характери сиёсӣ дорад. Албатта, инҷо ҳукумати Тоҷикистон дар ин қазияро қазияи сиёсӣ кард, гарчанде ки сиёсӣ набуд, ва рабт гузошт ба ман ва хилофи қонун кор кард, ки дар ҳоле ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон риояи ҳама гуна қонунҳоро ҳатмӣ медонад, фарқе надорад, чӣ мансабдор аст, чӣ шахси оддӣ аст. Ҳатто Раҳмонов дар яке аз барномаҳояш гуфта буд, ки шахсоне ки ҷинояткор ва амалҳои ҷиноятиро пинҳон мекунанд, ҷинояткор мебошанд. Инҷо Кумитаи амният, роҳбарияти амният, Саидмӯмин Ятимов ва зердастон, агар шумо ин ҷиноятро пинҳон медоред, мутобиқи баромади худи Эмомалӣ Раҳмонов, ки дар яке аз баромадҳош гуфта буд, ки ҳар касе ки ҷиноятро пинҳон мекунад, ӯ ҷинояткор аст. Пас метавон гуфта, ки роҳбарияти Кумитаи амният, агар ки дар ҳамин ҷиноят хунукназарӣ мекунад, хоб, инҷо худашон пас ҷинояткор ҳастанд. Ман ин ҳарфа боз ҳам мегӯм, забони ман нест, забони қонун аст, забони расмияти дафтарҳои шумо аст, кумитаву вазоратҳои шумо аст ва аз забони худи субханони Эмомалӣ Раҳмонов аст, ки агар ки дар ҳамин ҷа боз ҳам дар ин қазия хунукназарӣ мекунам, пас дида мешавад, ки акнун, яъне ин пайғоми ман ҳатман ба суд ҳам мерасад, ба прокуратура ҳам, ба ҳама ҷо мерасад. Пас агар дар ин ҷо ягон амалеро анҷом натиҳанд, пас бо тамоми масъулият ман мегӯм, ки на ин ки дар Кумитаи амният чор афроде ҷинояткор аст, балки ҳукумати имрӯза акнун дар ҷиноят дастшарик ҳастанд. Чӣ дастгоҳи иҷроия, чӣ суд, чӣ прокуратура, ҳар ниҳоде ки набошад, онҳо баъд аз шунидану баъд аз расонидани паёмҳо боз ҳам дар ин қазия хомӯшанд. Пас гуфта мешавад, ки акнун дар сатҳи ҳукумат ҷинояткор ҳастанд. Ин дигар рад кардан, инкори ин қонунҳо нест, ки ман аз қонунгузории кишвар ҳарф задам, инкор карда наметонем. Хоб, ман як нуқтаи дигар аз гӯши мобилӣ мебинам. Бубинед, инҷо чӣ мега. Хоб, так, сарқонуни кишвар: давлат оиларо, моддаи 33, давлат оиларо ҳамчун асоси ҷамъият ҳимоя мекунад. Оё магар тавонист ҳимоя карда? Яъне давлат масъул аст, ки оиларо ҳамчун асоси ҷамъият ҳимоя кунад. Ҳар кас ҳуқуқи ташкили оиларо дорад. Мардон ва занон, ки бо синни никоҳ расидаанд, ҳуқуқ доранд озодона ақди никоҳ банданд. Дар оиладорӣ ва бекор кардани ақди никоҳ зану шавҳар баробарҳуқуқанд. Дар Тоҷикистон ҳар инсон вазифадор аст, ки конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. Надонистани қонун аз ҷавобгарӣ истисно намекунад. Вақте ки дар Тоҷикистон ҳар кас шахс вазифадор аст, ки қонунро риоя кунад, пас дар ин ҷо нагуфтааст фақат шаҳрванд, нафаре ки дар кумитаи амният кор, ӯрам инсон аст, роҳбари кумитарам инсон аст, роҳбари дастгоҳам инсон аст. Ҳама вақте ки дар назди қонун баробар аст, пас бояд қонун риоя карда шавад. Вақте агар дар ин ҷо баҳонае аст, ки аз қонун надонистан аст, ӯ аз ҷавобгарӣ озод нест, ҷинояткор. Инҷо ҳама ҳарфе ки задам, ман аз забони қонун ҳарф задам, аз забони моддаҳое ки дар масъалаи худи кумитаи амният омадааст. Ҳатто ҳуқуқи ташкили оила, ҳуқуқ ва издивоҷ як имконият ва ҷониби давлат ҳифзшаванда мебошад. Дар қонуни дар Эъломияи умумии ҳуқуқи башар дар соли 1948 дарҷ гардидааст, ки қонун на танҳо ягонагии интихоби озоди ҳамсар, балки баробарии ҳамсар мебошад. Хоб, ҳуқуқи ташкилоти оила, ҳуқуқ ва издивоҷ ва ҳифзи он дар қонунгузории байналмилалӣ дар моддаи 16 зикр шудааст, ки ҳар як шахс ҳуқуқ дорад, ки зиндагӣ кунад. Қонуни байналмилалиро мутобиқи қонунгузории Тоҷикистон риоя мекунанд ва ҳар қонуне ки дар қонуни байналмилалӣ ҳаст, аз ҷониби Тоҷикистон қабул карда шудааст, ки акнун инҷо мо болотар мерем, ки дар сатҳи қонунҳои байналмилалӣ инҳо дорад ҳуқуқ вайрон кардасиянд. Қонунҳои байналмилалиро мақомот имрӯза чӣ кор кардааст? Поймол кардааст. Ино қабул надоранд ҳатто қонунҳои байналмилалия. Мувофиқи қисми сеи моддаи 10-и Конститутсияи Тоҷикистон, санадҳои ҳуқуқи байналмилалӣ, ки Тоҷикистон онро эътироф кардааст, қисми тартиби низоми ҳуқуқи ҷумҳуриро ташкил медиҳад. Агар қонуни ҷумҳурӣ бо санадҳои ҳуқуқи байналмилалӣ эътирофшуда мутобиқат накунад, меъёрҳои санадҳои байналмилалӣ амалӣ мегардад. Мефаҳмед? Яъне мегӯяд, ки Тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст. Қонунҳои байналмилалиро низ Тоҷикистон эътироф кардагиаст. Вақте хилофи ӯ қонунҳо ҳарф мезананд, пас инҳо қонунҳои байналмилалиро дора поймол мекунанд. Дар банди 4-и ҳамин модда омадааст, ки қонунҳо ва санадҳои ҳуқуқи байналмилалӣ, ки Тоҷикистон эътироф кардааст, пас аз интишори расмӣ амалӣ мекунад. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи моддаи 13 Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон синни ақди никоҳ аз 18 сол муқаррар шудааст. Дар ҳолатҳои истисно суд ҳукм карда метавонад. Дар асоси ҳошияи шахсони никоҳшуда синни никоҳ дар ҳамин модда барои марду зан муқаррар шуда ва муҳлати нест зиёд як сол кам нест. Мувофиқи санадҳои ҳуқуқӣ дар боло овардашуда маълум мегардад, ки шахсе, ки аз синни 18 сол даромад боло дорад, барпо намуда озодона оиладор шуданро ҳақ дорад. Яке аз шартҳои асосии баста шудани никоҳ, хоб, сину соли муайян. Хоке, дар ин ҳолат давлат барои барпо додани оила аз тарафи марду зан монеа эҷод карда наметавонад. Яъне давлат як шахсе, ки ҷинояте накардааст, дар ӯ давлат ҳаққи зиндагиро дорад. Дар бораи оиладор шудан мега, қонун дар бораи оила аст. Дар моддаи 13-и Кодекси оила гуфта шудааст, ки давлат ҳаққи монеаи манъ кардани як ақди никоҳро надорад. Ина марҳамат, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи моддаи 13-и Кодекси оила мега, ки дар яке аз пунктҳош, ки давлат, ки мо дорем ба номи Тоҷикистон, ки ин як гурӯҳ роҳбар ҳастанд, ба ном омадан, кумита кардан, уш вазорат, уш идора, уш сохтор, онҳо ҳам дар умум ҳақ надоранд принсипҳои худшона истифода баранд, дар муқобили қонунгузории кишвар амал бикунанд, як нафара аз ин озодӣ маҳрум бикунанд. Ила ҳақ надоранд. Дахолат ба кори оилавӣ аз тарафи мақомотҳои давлатӣ, мансабдорон ва шахсони алоҳида манъ аст. Ин маънои онро дорад, ки аъзоёни оила дар қабули ягон қарор хусусиятҳои барпо намудани оила озод мебошанд. Ҳеҷ кас ҳақ надорад аз хусусан ҳеҷ кас ҳақ надорад ва хусусан мақомоти давлатӣ, мансабдорон ба аъзои оила барои қабул кардан дар масъалаҳои оилавӣ дахолат ё шарти худро гузорад. Хеле нуқтаи муҳим, не? Яъне мақомот, дар ин ҷо Кумитаи амният, шарти худша гузоштагӣ аст. Боз ҳам аз меъёрҳои қонун берун биромадаган, шарти худшона гузоштагианд. Бубинед, касое ки даъво аз ин ҳукумат дорем, биёем ку дар ин масъала, ин бобу моддаҳо қатъиман баҳс кунем, ки хилофи қонун кор кардан, хилофи қонун кор кардан, не? Агар рад мекунем, ман барои шумо нусхаи хати ЗАГС метавонам, ки иҷозат дода буданд, ки бирен шумо фалон рӯз барои шумо иҷозат ҳаст, ман ҳамин рӯзи нӯҳум биёен, шумо ҳаққи ба расмият иҷозат доданро барои шумо дагем, бирен никоҳ бикунед гуфта, нусхаш дар дасти ман ҳаст. Чӣ хел амният рафтен, маҷбур карден он хонаи ЗАГСи шаҳри Душанбере, ки онҳо аз қароршон баргаштанд. Ишам пайғомо ҳаст. Так что аз ин ҷиноят гирехта наметонен. Пас агар ки намехоҳем, ки то ин ҳад шумо дар чашми мардум як низоми шармандаву як низоми ҷинояткор худтонро муаррифӣ накунем, пас марҳамат кунед, роҳбарияти амният, дар ин ҷиноят болои ин масъала кор бикунед. Хуби худи суди олӣ, худи прокуратура афроде, ки даст ба ин ҷиноят задагианд, бозпурсӣ кунед, дар ин масъала ҷиддӣ болои ин нуқта кор бикунед. Ва илло ман боз ҳам мегӯям, ки дуруст аст, ки ман таҳдид намекунам, ман касе нестам, ки таҳдидгар бошам ва зури ман ҳам намерасад барои ҳар яки шумо, вале ин ҳарфи ҳаққе, ки дорам дар қалбам, ҳар рӯз, ҳар барнома, дар ҷое ки мешинам, мехезам, аз ин низоми таҷовузкор ман ҳарф мезанам ва ҳар шаҳрванде, ки тамос мегирад, як зарра ҳам ки дар ӯ кумита ҷирм шудагӣ аст, ман якта ба якта нависта барои мардум мебурам, ба намоиш мегузорам, ки акнун ҳеҷ кумитара бо тамоми масъулият метавон гуфт як кумитаи зинокор ва як кумитаи қонуншикан, агар ки аз ин принсипҳошон бар намегардану болои шахсҳои ҷинояткор чораҷӯӣ намекунанд. Хоб, ин буд пайғоми ман.